дар хонаи кӯдакони шаҳри турсунзода низ аз иди рӯзи модар истиқбол карданд. Шогирдон ва тарбиятгирандаҳои ин даргоҳи муқаддас шеъру баромадҳои баландмазмунашонро пешкаши ҳозирин гардониданд. барои тарбиятгирандаҳои хонаи кӯдакон мақому манзилати болои модар, заҳмату шабзиндадориҳои ӯ ва рафтори неку пурмуҳаббаташ нисбат ба наслҳои башарият боис гардид, ки модарро ҳамчун бузургтарин ва муқаддастарин инсон ҳамеша дӯст доранд ва азиз шуморанд. аз ин рӯ онҳо муҳаббату самимияташонро бо шеъру таронахониҳояшон нисбат ба модарони худ ифода сохтанд. дар қисмати поёнии чорабинӣ директори хонаи кӯдакони шаҳри турсунзода кулли тарбиятгирандагонро бо рӯзи модар табрик кард ва бо ҳамин чорабинӣ ҳусни анҷом ёфт. бо шукргузорӣ аз сулҳу ваҳдати танинандози тоҷикистон, бо шукргузорӣ аз сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар фазои танинандози сулҳу ваҳдати кишвар рӯзи зебои модаронро ба ҳамаи якояки шумо табрику шодбош гуфта таманнои онро дорам, ки ҳамеша модарони мо зеботарин, барнотарин, меҳрубонтарин, ғамхортарин модарон дар рӯи ҷаҳон доимо ба давлати фарзандон زنده باشه.